Хоб, телефони Tecno Spark Go 2024 364 тагаш инми гирифтаи бо Redmi Note 13. Redmi Note 13 108 мегапиксел камера, 8 ба 128 память дорад. Хоб, нархиш дар магазини мо 18 490 рубла, нархи Tecno Spark Go 2024, хоб, 364 тагаш 7490 рубла. Ана ки навбати подарка ку якаву сета подарка бигирам. Сета подарка гирифт, ана ки мекушем, мебинем. Соат бо браслет, соати дубаяк, яъне ҳо дим иша бигирем ку. Хоб, наушники BE59, якта наушник итағада бесплатный наушник подарка итағада. Хоб, иш чӣ? Иш колонкаи барафон буромад.